салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. ростӣ дар ин видео намедонам ки бештар дар бораи бозии дишаба бигӯям ё дар бораи ҷанҷоли ба миён омада атрофи маоши Месси ки дар яке аз рӯзномаҳои испанӣ пайдо шуд. Пайдоиши ин хабар ки маоши шартномавии Лионел Мессиро бо клуби каталонӣ бозгӯ мекунад худи Леоро хело ба хашм овард ва ӯ дар пай пайдоиши ин хабар ахиран гуфт ки дастаро тарк мекунад. Ба гуфти рӯзномаи Эл Мундо Месси бар тибқи ин шартнома 555 миллион евро ба даст меорад. ҳарчанд роҳбарияти Барселона дахл доштани худро ба ин хабар рад мекунад, аммо рӯзномае ки ин хабарро нашр кардааст ба гуфти газетаи қадди кӯчагӣ нест ва факту рақамҳои овардаи онҳо 100% дурустанд. Месси ҳам дар бораи дурустӣ ё нодурустии ин хабар чизе намегӯяд. Лео аз он маълум шудааст ки ин гуна як ҳуҷҷати махфӣ чӣ гуна аз офисҳои клуби каталонӣ ба берун баромадаанд. Бовар кунед, кори ҳамин футболбозону агентҳояшон аз кори хадамоти махсуси ҷосусӣ дида махфитаранд. Худи Месси ҳаргиз намехост ки ҷузъиёти шартномаи ӯ бо Барселона ба маҳзараи он барояд ва ин буд ки ӯ борҳо роҳбарияти Барсаро дар ин хусус огаҳ карда буд, аммо акнун чизе шуд ки бояд намешуд. Фақат ҳамин нуқтаро бояд зикр кунем ки акнун мондани Мессиро дар Каталония худо медонад, зеро бе ин ҳам миёни Месси ва Барселона пешакӣ сиёҳ гузаштааст ва Месси бо таби ҷомадонӣ дар Барселона бозӣ мекунад. Ҳарчанд бозӣ бо Атлетикро аз зумраи чунин бозиҳо гуфтан хатост. Ба ҳар сурат биёед дар бораи бозӣ бо Атлетик бигӯем, зеро нигоҳ накарда ба ин ҳама хархашаҳо Месси дар он иштирок кард. Иштирок чӣ? Ки як голи хеле олиҷаноб аз тариқи ҷарима зад. Баъди ин гол бовар кунед ҳамин бача ба ҳамин пуле ки дар рӯзнома гуфта шудааст меарзад. Гуфти бобои ғулом ҳалолаш буд мардака. Акнун биёд муфассалтар дар бораи бозӣ гап мезанем. Аз шумо лайк, бародарон обуна шудан дар канал, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъзур шинед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, рӯзи 3 феврал аллакай Барселона дар Кубки Испания бо Гранада бозӣ дорад. Ширкати 1xBet барои ҳар як иштирокчиёни нав то ҳаҷми $100 дар аввалин ставкаи кардагиатон бонус медиҳад. Барои бонусро гирифтан ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди BARSATG регистрация кунед. Имконияти хуби пулкоркиниро аз даст надиҳед. Куман ба ғайр аз Месси дар дарвоза Тер Штеген, дар хатти дифоъ Жорди Алба, Самуэл Умтити, Мингеса ва Араухоро ба майдон овард. ҷои витсе сарбони даста Бускесро бошад Пианиш гирифт ки ҳамроҳ дар миёнаи майдон бо Педри ва Френки де Йонг бозӣ кард. Сегунаи ҳуҷумро бошад ҳамроҳ бо Месси, Гризман ва Усман Дембеле ташкил кард. Барои Барселонаро ба ин бозӣ омода кардан Куман заҳмати зиёд накашид, зеро ҳанӯз доғи бохти бозӣ дар Суперҷоми Испания аз Атлетик аз дили ҳатто фароши клуб зудуда нашудааст. Бозигарони бошанд ҳар кадом реванши инфиродии худро доштанд. Ин буд ки Барселона аз дақиқаҳои аввал ташаббуси бозиро ба даст гирифт. Ба назар чунин мераст ки аз ҳама зиёд Месси гол задан мехоҳад. Аслан ин дуруст низ буд, зеро баъди ин қадар гапу калочи атрофи маош ӯ бояд коре мекард ки даҳони скептикҳоро мебаст ва ӯ ин корро кард. Дақиқаи 20-уми бозӣ ва як шедевр аз ҷониби Месси. Чунин голҳоро шарҳ намедиҳанд, онҳоро хапу хомӯш тамошо мекунанду ҳаловат мебаранд. Дидед, гуфти якай машраб дигар намебинед. Не, мебинед ва шояд то рафтани Месси боз чанд бори дигар бинед, агар ба шарте ки бозингари аргентинӣ ҳамон бозие ки бо Атлетик кард бо дигар дастаҳо низ кунад. Вале агар ӯ саргардони ҷанҷолӣ ба миён омада гардад, Гризман ва Дембеле маҷбуранд ба ҷои ӯ гол зананд. Воқеан Гризман дар ин бозӣ гол зад, аммо дар ин бора поёнтар мегӯем. Месси бошад то дақиқаи 70-уми бозӣ 8 гузариш аз ҳариф дошт ки барои як бозингари 33 сола хело зиёд аст, ҳатто агар ӯ Месси низ бошад. Дар ин гирӯдор рости дилам ба Куман месӯзад, зеро ӯро Барселонаро бор карданд ки ҷангали даргирифтаро мемонад ва ӯ бояд ин оташи аз ҳар куҷо аланга мегирифта ин ҷангалро хомӯш кунад. Ин бозӣ бошад бори дигар нишон дод ки Барселона ҳанӯз аз Месси вобастагии калон дорад. Ҳарчанд Куман бо ҷобаҷогузории бозингарон бахусус дар хатти ҳамла мехоҳад Барсаро аз вобастагии Месси халос кунад. Хести ки ховӣ, ба фикрам Месси ки дар куҷое ки бозӣ накунад он даста аз ӯ вобастагӣ дорад. Фикр доред ки Паго ПСЖ аз Месси вобастагӣ намекунад? Мекунаду зиёдтӣ. Гуфти бачаҳои гузари мо ва Почино инро нағз медонад ва агар ПСЖ Мбапперо фурӯшад, боз ҳамон Неймар мемонаду Месси. Неймаре ки аз сояи Месси гурехта ба Париж рафта буд. Бозам гуфти бобои ғулом, боз ҳамон Неймари порина. Аммо то ин ки Месси дар Барса аст, биёед атрофи Барса суҳбат кунем. Тендеми Гризман Дембеле оё кор медиҳад ё на? Албатта вақт нишон хоҳад дод. Агар ростӣ Дембеле тобистон дастаро мисли Месси тарк накунад.
голи дуюми Барселона бо минатдории Дембеле ва Мингеса зада шуд ки онро Гризман дохили дарвозаи Унай Симон кард. Голи Гризман албатта дар дақиқаи 74-уми бозӣ буд. То ин бошад Атлетик ҳисобро баробар карда буд. Бояд гуфт ки голи Атлетикро низ бозингарони Барселона заданд. Атлетик бештар аз минтақаи Мингеса зиёд ҳуҷум мекард. Бечораи Мингеса маҷбур буд ки аз қафои ҳуҷумкунандагони Атлетик мисли саги овчарка бидавад, аммо нашуд ки нашуд. Дар оғози қисмати дуюми бозӣ партофти Раул Гарсияро Жорди Алба мехост баргардонад, аммо тӯб аз пои Алба вориди дарвозаи Тер Штеген шуд. Рости бозингарони Барса бо довари бозии Матео Лаос хело зиёд баҳс карданд, аммо рефер ба нуқтаи миёнаи майдон ишора кард. баъди голи Атлетик аниқтараш баъди голи задаи Алба ба дарвозаи худашон бозии Барселона комилан ранги дигар гирифт. Ман ба ростӣ аз он метарсидам ки акнун Барселона дилхунуку сархунук бозӣ хоҳад кард, вале алорағми андешаи ман Барселона фишорро сари Атлетик зиёд кард. гоҳ-гоҳ бозии Барса ҳамон бозии даврони Гвардиоларо мемонад ки аз диданаш ҳаловат мебурдӣ. ана ҳамин бозӣ ахиран Барсаро муваффақ кард. чӣ гуне ки гуфтем баъди як паси олии Дембеле ба Мингеса, Гризман Барселонаро ба пеш баровард. паси Мингеса ба Гризи он қадар олӣ буд ки гол наздани ин гуна пас ҷиноят аст ва бозингари фаронсавӣ низ онро бо маҳорати олӣ иҷро кард. албатта ин Барселона он Барселонаи Гвардиола нест ки бидуни мушкилӣ дилхоҳ бозиро ба нафъи худ анҷом кунад ва инро Куман хуб медонад. ин буд ки ӯ дар охири бозӣ Гризман ва Дембелеро аз хатти дифоъ гирифта Серхио Роберто бошад чун кӯмаккунандаи хатти ҳуҷум барвақттар ба ҷои Пьянич ба майдон омада буд. бозӣ бо ҳамон ҳисоб анҷом шуд ва дар ин бозии мушкил Барселона се холи лозимаро ба даст овард. аз рӯи инсоф нест ки агар андаке дар бораи Атлетик низ нагӯем. охир маъз ҳамин Атлетик суперҷоми Испанияро аз дасти Барса кашида гирифт. агар гӯем ки Атлетик бар муқобили Барселона чизе нишон надод, иштибоҳ хоҳад буд. зеро гол ба назар мерасад ки Атлетик мисли бозии қаблӣ Барселонаро мешиканад. қабл аз бозӣ боша ширкати ду бозингари калидии даста Гарсия ва Уильямс зери суол буд, аммо ба бахти Атлетик онҳо дар бозӣ ширкат карданд, аммо ширкати онҳо низ ба Билбао кӯмак накард. Барселона қасдии худро гирифт. агар ин ғалабаро таҳлил кунем, гуфтам мумкин аст ки он албатта аввал барои Барселона сахт зарур буд, зеро акнун Каталониё бо рақиби аслию услии худ Реал аз ҳисоби холҳо баробар шуд. дигар ин ки он барои Месси ҳамчун дастак барои ҷанҷолҳои минбаъда бо роҳбарияти клуб хизмат хоҳад кард. аз рӯи кампироуза намондаҳои Месси аллакай ҳуҷҷатҳои лозимаро барои судбозӣ бо Барса омода карданд. агар ин тавр бошад, пас дар ҳақиқат Месси гизала шуда будааст. голи задаи ӯ ки бешубҳа муддаи беҳтарин голи ҳафта хоҳад буд тақвияи гуфтаҳои болост. беҳтарин бозингари бозӣ гаштани ӯ бошад чӣ ҷои шубҳа. охире мардум, ӯ беҳтарин бозингари олам аз куҷо монад ба як бозии Премер Испания ва ин ҳам дар муқобили Атлетик. ман ба иззати нафси Атлетик расиданӣ нестам, аммо ақаллан Атлетико мебуд. дидед, дар аввал гуфтам ки намедонам дар ин нашр дар бораи Месси бештар бигӯям ё ғолибияти Барса ба Атлетик, аммо ҳамон тавре шуд ки бояд мешуд. охир ҳамин ғолибият ки Месси дар он як гол заду ва бисёр моментҳои голзанӣ сохт, даст болои сина монда бигӯед ки бе Месси мешуд. бозам гуфти бобои ғулом хок мешуд. акнун Барсаро як бозии хело мушкил дар пеш аст, бозие ки бояд кума вобастагии дастаро ба оҳистагӣ аз Месси сабук кунад, зеро акнун гуфти рӯсо стопудова Месси меравад ва Куман бо сари қоқаш бо Гризман дар хатти ҳуҷум ва Араухо дар хатти дифоъ мемонад. аммо барои Месси низ чанд бозии боқимонда дар ин мавсим хело заруранд. ӯ низ бояд исбот кунад ки ба истилоҳ просто так Барселона бо ин қадар пули калон намедиҳад. зиёда аз ин ӯ барои ба даст овардани ба қавли ин бабло ҷони саги сиёҳ меканаду рӯзи худро дар Каталония сипарӣ мекунад. ба гуфти бузургон, рӯзии ҳаррӯза аз яздон гирифтан муфт нест, гарчи рӯзӣ медиҳад, рӯзе зи умрат мебарад. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.